бисмиллаҳирраҳмонирраҳим. Ассалому алайкум дӯстон ва подписчикони азиз. Боз як бори дигар ҳамаи шумоёнро хушомадед мегӯем ба шабакаи Молбозор. Дӯстон, навори навбатии мо аз ноҳияи Бобоҷон Ғафурови ҷамоати ғозиён. Дар навори навбатии мо 6 сар буқои зоти гӯшти Грейфорд ва Мики Маус бародаро. Грейфорд ва Мики Мауси якум сорт бародаро. Ҳамаш аз якдигара аҷзорад. Пешу қиқиб яхелин гарданро бинед. Ана инро мегӯянд Грейфорд дӯстон. Ана инро мегӯянд Грейфорд. Дер намонед, рақамҳои зери экран буда занг занед, биёед аз наздик бинед, санҷед, харидорӣ намоед. Ин васеги ақибашро бинед. Ана ин мӯяш ҷингил аст, ана инро Грейфорд мегӯянд. Ана ин бошад як сар Мики Маус будаса? Як сар Мики Маус. Ин хӯрдан саломатияш хел. Яши фаши ҳамаш кафолат дода мешавад. Ба каселиҳо гузаранда ваксинаҳои лозимиро гирифтагӣ ҳастанд, яъне ки ба хӯрдан ва саломатияш кафолат дода мешавад. Сину солошон чӣ хел? Сину сол. Дандоношон яъне ки гӯсола ё дутагаш ҳам ҳаст. Аз 1.5 сола то 2 сола яъне ки хела. барои ем бастан бениҳоят назм хел ки бошад, аз 1.5 сола то 2 сола бошад. айни емхӯрии молҳо мебошад. Молҳоро нав аз адир овардагӣ ҳастанд. Молҳоро гӯсола будагӣ гирифтагишонанда, адир бурда сар додагӣ, ҳаво хунук аст, ҷой надоранд, барои ҳамун ба фурӯш монда истодаанд. Хӯрдан саломатияш бениҳоят нағз ва обу ҳавои Тоҷикистон одат кардагӣ аст. Нав аз адир овардагӣ ҳастанд бародаро. тарзи фурӯшаш чӣ хел? Тарзи фурӯш тарозу савдо ё почак савдо ё фарқ надорад? Фарқ надорад. ҳам тарозу савдо, ҳам почак савдо. харидор омада мегӯяд ки ман харидор ҳастам, яъне ки савдо мешавад, фарқ надорад. нархномаш чӣ хел аст? Нархнома асос нархнома арзон. нархнома аз пеши мол муайян карда мешавад, яъне ки аз дар ин ҷо калон майда вуҷуд дорад, яъне ки манаманинаш майда аст. Mana in mayda, mana in mayda, mana in angus kalon, mana in kalon mebошад, Грейфорд ҳо калон мебошад, калону майда аст. нархномаро гуфтанд аз пеши мол муайян карда мешавад. Лекин ҳамаш гардандор будаса? ҳамаш гардандор аст бародаро, ҳамаш гардандор, айни емхӯриш аст. инҳо иншоаллоҳ то тонна мераванд, касоне ки мегиранд, бонӣ мекунанд, то тонна мераванд бародаро. бениҳоят нағз, ҳамаш аз якдигари аҷзор аст, ҳамаш аз якдигари аҷзор. занг занед, рақамҳои зери экран будагӣ, маслиҳат кунед, харидорӣ намоед бародаро. иншоаллоҳ зарар намекунед аз ин гӯсолаҳо. гӯсолаҳо ҳамаш элита мебошад, ҳамаш якум сорт аст бародаро, ҳамаш якум сорт, ҳамаш аз якдигари аҷзор мебошад, ҳамаш аз якдигари аҷзор мебошад. касоне ки ман харидор гуфта занг мезананд, иншоаллоҳ ноумед намегардонанд ин бародаро. ман харидор гуфта занг мезананд, иншоаллоҳ ноумед намегардонанд ин бародаро. ҳам тарозу савдо, ҳам почак савдо. нархномаи мол аз пеши мол муайян карда мешавад, яъне ки ман харидор гуфта мебиёед, мебинед, мегӯед ман анаминашро мегирам, нархнома дар ҳамон ҷо муайян карда мешавад. ҳам почак савдо, ҳам килобаркаш тарозу савдо бародаро. ҳам почак савдо, ҳам тарозу савдо. фарқ надорад. ҳам почак савдо мефурӯшад, ҳам тарозу савдо. кадомаш ба харидор маъқул аст, ҳамон хел фурӯхта мешавад бародаро. ақибашро бинед, вайсаги ақибро бинед бародаро. бениҳоят нағз, бениҳоят нағз, элита аст бародаро. дер намонед, ин хел молҳо ҳар рӯз дар ютуб канал пешниҳод намешавад. ин буд навори навбатии мо аз шаҳри Хуҷанди Бостонӣ, ноҳияи Бобоҷон Ғафуров, ҷамоати ғозиён. боқӣ танисият ва хонаобод бошед.
1 лайк ва подписатсияро фаромӯш накунед бародаро. 1 лайк ва подписатсияро барои анами хел сифатҳо фаромӯш накунед.